Ҳаматон ба салому алейкум. Барои ҳама мусофирон навигариҳои зӯри зӯр ҳай. Марҳамат, лайк монитон, поделиться кунитон, то ки аз навигариҳои Кунибодом бохабар бошед, дӯстони азиз. Гулия, Гулия, якум ман, раҳмати калон. Ворух Медиа, дуюм лайк, раҳмати калон, бародарои меҳрубон ва хоҳарои ширинзабони мо. Марҳабохон, салом, якум лайк ман, раҳмат. Гулия, Гулия, Наргиза, салом, хоҳари меҳрубон, лайк ва поделиться намоед. Дилфархон, салом. Дилфархон, раҳмат, шукри Худованд. Мана марожнаҳоям имрӯз кокирсоз. Чанда? Ман Хуҷанда намедонам, ки мо Кунибодом, бародар. Марҳабохон, саломат бошед. Ҳозир як баъзе одамо навигариҳое намедонад. Худо хоҳад, навигариҳое мегӯем, як 50 нафар шаванд, баъд навигария мегӯем. Инҷа прямой эфир рафт, зако, Ютубда. Ман Кӯҳистондан, салом, салом, Наргизахон. Салом. Ассалому алейкум. Шумо нағз дурустме? Коро зӯрме? Нест, дар кор меё, дар кор мебинем. Авай рафта пахто. Вай нест, гӯй телефон мекунам, надорад, нест, саломат ки. Вай, расма монтажа мепартои, монтаж накардистиги бу. Ман намедонам. Расм мепартоем гуфт. Ман гуфтам, ҳа, гап нест, майлаш, мепартоем, гуфтам. Ба ҳамун нест, де. Ҳамна гӯй дакам. Гап нест, ҳамун шудаги гуфтам ин дакам. Так. Абдуллохон Рустамзод, салом. Курс ако, курс чанд? Курс 148 сомон шудагӣ. Салом алейкум, бо эфирандаме? Бале, алейкум салом, бо эфир де. Ҳоли интернетҳомо нешуда монд. Ба баъзе навигариҳои намедонистагиҳо ҳаян инҷанда. Барои ҳамин бо прямой эфир задам. Салому алейкум аз Санкт Петербург. Саломи шумо қабул, Маъруфҷон. Бистакам дӯзда шуд Москванда соат, ҳама биёфтам камтар ба вақттар саатему ба вақттар адо кунам, гуфтам, навигария гӯму баъд соимат адо кунам прямой эфира гуфтаги будам. Ҳама бо прямой эфир задам де. Баъзе одамо намедонад навигария, барои ҳамин навигарӣ. Ой, вообще молодец ку. Ҳа, ҳозир 4 минут шуд, 18 каса ки барам. Вообще молодец. Дуруст. Лайк. Ҳа, лайк монитон. Гап нест, поделиться кунитон, то ки як дӯстомо ва хоҳаронмо, бародаронмо бохабар шавад. Нашод билет ба аз Конибодом ба Москва рафтан. Анча мунча одам набуд, ҳоли прямой эфир садо будам, бисёри одамон набуд, барои ҳамин бо як бори дига прямой эфир садода навигариҳо бохабар кунам гуфтаги будам. Гап нест, Нуриддинҷон ба салом мегӯям ҳатман. Бо 25 нафари дига дар он сразу ман шумо ба навигариям мегӯям. Кани, лайк монитон, поделиться кунитон, то ки ҳама бохабар шавад, дӯстон. Чақаде ки одамомо бисёртар, лайкҳомо бисёртар шудан гирад, ҳамоқа прямой эфир бисёртар шудан мегирад барои шумо. Маша Неъматова, салому алейкум, Конибодом, мо ба шумо, бо шумо. Раҳмат, ва алейкум ассалом, раҳмати калон. Боз салом, кам Таҷикистон, саломи шумо қабул аст, дӯстам. Навигарӣ ҳозир камтар дига мо нашод билет аз Конибодом ба Русия рафтан. Баъзе одам, ман ҳоли прямой эфир сабт будам, баъзе одамо намедонад, баъзе одамо медонад. Барои ҳамин навигарӣ ҳаст, ақалла 50 нафар шавад, баъд навигария гӯям ба шумо. Ҳаво афтобӣ, дӯстам. Ҷасур, иқа тез навигарӣ. Навигарӣ, дӯстам, ҳозир мегӯям, вақте одамо бисёртар шавад, ҳозир мегӯям навигария. Салом, салом, як Исфара меди. Худо хоҳад, Исфара ва ҳаракат мерим, иншоаллоҳ, равим, съёмкара мепартоем. Ҳаво нашудааст ку, худоро шукр. Ҳавоҳо зӯр, сад шукри Худованд. 32 нафар ҳастем, 15 лайк. Барои чи лайкҳо кам? Лайка монед, то аз шумо ягон чиз намурам. Лайк пулаки нест ку, бародаро ва хоҳаро. Лайка зер кунед то. Кай сад додид, мо бехабару. Вале анча-мунча одамо бехабар, барои ҳамин дуюмбора сар додам, ки аз навигарии Конибодом бохабар гардед. Хайрият, ҳаво нағз ку? Ҳаво, бале, зӯри зӯр. Гулрухсора, ассалому алейкум, ва алейкум ассалом. Рустам чил, билет меҷасурако? Бале, билет. Ҳаво зӯр ку? Ҳаво зӯр, шукри Худованд. Салом, Конибодом, саломи шумо қабул аст. Кани навигарӣ? 42 нафар шудем. 50 нафар шавем, баъд навигария сар кунем. Барои шумо навигариҳоя ман гӯм. Шахс шудагиш неми, связь нормальный ме, шахс шавад, гӯйтон. Ассалому алейкум, обод бошед. Муслимҷон, раҳмати калон, дӯстам. Мо подкарагӣ ҳамаша меомаду дафт наомад. Ай галочка кролича зер кунед, мерад ин сафири наш. Так, чанд градус гарм? Точно намедонам, чанд градус гарм будагиша. Так, салом аз Москва, Мансурҷон, саломи шумо қабул аст, дӯстам. Рубл сомон чанд бошад? Курси 148 сомон. Ҳозир мегӯям, мана уже одамо 53 нафар шуданд, ҳозир навигария ҳам зӯрко 46 шуда, ко гӯед, гап нест, мегӯем, мана 54 нафар шуданд. Шах нашуда гӯед, монед ако навигария, гап нест, мегӯям ҳатман. 50 нафар шудем. Номатон мурам, Конибодом, зиндаи саломат бошед. 59 нафар шудем, короче, навигария гӯш кунтон. Намедонистагиҳо, ман ҳоли медонистагиҳо, анча бисёри одамо, 100 нафар зоид буданд, 110 нафар буданд, ба фикрам, гуфта гузаштам. Бо як бори дига мегӯям, моҳи май ба билет ҳаст аз шаҳри Конибодом ба Москва. Барои ҳамин баъзе одамо намедонад, шумо гӯм гуфтам. Курс бо фурӯмдагӣ, курс 154 ба бурумдагӣ буд, бо фурӯмад. Курс баланд шуд, корон нест, ҳама ҷо карантин. Какунам хелде. Шумо назмеко, имрӯз анча нағзко ҳаво, ҳаво зӯри зӯр. Так, ман медонам. Чанд пулако? 148 курс. Бисёриҳо медонад, чунки 100 нафар зоид даромадагӣ буданд, бисёри одамо медонад навигария. Намедонистагиҳоям ҳай инҷаам ба барои намедонистагиҳо бо як бори дига прямой эфир сар дода, шумоам ба гӯям гуфтам намедонистагиҳо. Ура зӯр ку, а Москва чи? Уже аз Конибодом Москва ва шудам ба, а Москва Конибодом ба обязательно шуданаш дар кор. Агар худо хоҳад, ҳамеша бо мефаҳмем нақса кара, питероям фаҳмидан дар кор. Баъзе одамо аз Питер будиам, мефаҳмем ҳаракат кара. Аз 2 май билетфурӯшӣ сар мушудааст. 60 нафар, як дона, як дона лайк. 67 нафар, 23 лайк. Бародаро ва хоҳаро, лайк монитон ва поделиться кунед, то ки дигарро аз навигариҳо бохабар бошад. Лайки мо пулакӣ нест ку, дӯстон. Так, рейс аз Конибодом. Ин навигарӣ точно меохӣ ё бо изменение мешавад ме? Маҳинахон, ин точно, чунки авиакасса ва телефон кардем мо. Ман гуфтам, ки телефон кардаму билет ҳаст ме, унҷа одамо тӯймушудагиҳо ҳаст, мо чандумо билет гирифтан мумкин моҳи май ба, гӯм. Май ба билет ҳаст, аз дуюм ҳаст билет, гуфт. Барои ҳамин шумо ба гӯм гуфтам, билет ҳаст. Курс 148 сомон. Наводу агар Москва бо карантин шавад, агар рейсҳои отменить карданаш мумкин. Значит, моҳи май ба граница кушода мешудааст. Худо хоҳад, ҳамаш мешавад, иншоаллоҳ. Аз Новосибирск ба Хуҷанд билет бошад меко? Точно намедонам, билет ҳайми нест, мешуданаш дар кор. Зӯр, зӯр. Ана бо як навигарӣ. Бисёри одамо хоҳиш карданд, ки мактаби ҳаша съёмка кара партоем. Агар ҳамиҷанда прямой эфиранда дисодагӣ боштон, мактаби ҳаша съёмка кара партофтем. Шумоя не, апа? Не, апа, ман обши гирифтам бенага мана. Майлаш, хуб, хуб, апаҷон, майлаш, намегирӣ. Не, ин просто прямой эфир бурафтас, апа. Одамо ки суҳбат кардидиам. Гап нест, апаҷон. Брат, вай авария куҷо нашудагӣ? Раҳи Равод Бобокалонов. Екатеринбурга фаҳмид, гап нест, худо хоҳад, Екатеринбурга мефаҳмем. Раҳматҷон, салом. Бизнесчива раву акока салом гуфт ку. Кадом бизнесчива рафте хегӯм? Зӯр ку, билет шавад, зӯр ку. Бале, билет шавад, зӯр, худо хоҳад, насиб, иншоаллоҳ. Мусофирон мана як Конибодома митон бо чишмои худотон, ки навигарӣ Конибодома мебинитонде ҳамотон. Бале, ман ҳамун чизи шунидагима ба шумо гуфтсодиям. Мусофирро, дӯсто, бародаро ва хоҳарро. Ако, пули билет Москва ва чанд пул? Ябраҳам, пули билетам пурсидам. 2000 сомонӣ будааст. Аз шаҳри Хуҷанд, то есть Москва, 2000 сомон будааст. Арзон билет. Раҳмат, чӣ гуфтсоз? Ҳоли Россия моҳи май биём, сарҳада намекушод. Ха, ку ман шунидагима гуфтидам, агар мумкин бо карантин давом кунад, билет нафурӯхтанаш мумкин. Агар меояд шояд, агар уже моҳи май билет ҳаст, гуфт ба ман. Ҳоли Россия моҳи май шояд. Ассалом ба конибодомиҳо, додари азиз, зиндаву саломат бошед, ба каналатон комёбӣ ва омад хоҳонам. Маҳфузахон, ваалайкум ассалом, раҳмати калом барои суханҳои ширин. Мо ҳамавақт дар хизмати шумоён. Карантин то 25 мая. Точный ҳоли таъин не, то 25 мая шудагӣ ё не. Салом, Ҷасурбек Лутфуллохон, салом. Орд қимат шудааст, мегӯяд. Орд 225 сомон. Ты нам Америку открыл. Аҳад Абдуллоев. Тинҷими, бародар. Москва то 1 июн карантина. Зан уко, саломат бош. Саломат бошитон ҳамотон. Курс 8 сомон шудагӣ. Ҳавоҳо анча гарм. Ҳама дида. Сина берадага. Мана ҳамту ман сиёмкерсиям, просто гапошуда хонсидиям адо. А, новостан мегирад, а? А, мана хон нависам, мегам, ман хонам. А, дидан, тамошо карда? А. Навигарӣ, худо хоҳад, майба, иншоалло, билет ҳаст гуфта шунидам барои ҳамин навигарӣ, барои мусофирон ва ғарибо. Ассалому алайкум, ҳамава саломи шумо қабул. Саломи ҳамаи шумо қабул. Бро, кадом канал ва мактаби сиёсия? Ман фикр кардам, ки равон мекунем гуфта. Огромный спасибо, бро. Гулия, Гулия, гап нест, съёмкара партофтаги ҳамин каналба, марҳамат, бенитон, гузашта шудаги уже. Связь плохо. А, камтар связь безеб шуд. Нина, салом. Мусофиро ваяндаку, Россияндаку, ҳама навигариҳои намедонад ку. Ҳама навигариҳои шудиам. Билет ҳаст аз 2 май, худо хоҳад. Ютуб аккаунт прямой эфир садостя. Яъни марҳамат, бо кинда зе гапошон ҳай. Москва бачаҳо бекора. Наз рамаз, шукри Худованд. Просто Маша Ҷасурҷон, ура, чиза навигариҳо, навигариҳо, худо хоҳад, 2 май ба билет ҳаст. Навигарӣ ҳамин. Чи браҷон, ҳамҷа навигария бо гуфтам, ҳоли интернет нешуд. Ман навигария гуфта бо прямой эфир сад додам. 2000 сомон билет аз Тоҷикистон ай Москва рафтан. Салом, салом, ҳамшаҳриҳои азиз, саломи ҳамаи шумо қабул. Одам кам ку кӯчанда. Ҳама ҳоли кӯчанда одам мӯл буд, ҳама бурафт ҳозир. Ҳаво гарм. Ха, бозорандози гапа росташ, дастам ҳам сӯхсоз. Телефона қабда съём кирсиён, дастҳо сӯхсоз. Ҳоли билет нагиритон, фиреб карданаш мумкин. Хай, ҳоли вай шавад, бо ҳамин моҳҳо камтар майба наздиктар шавад, ман мугӯям худам харитон билета точно ин 100 фоиза аниқ гуфта, ман шумо ба ҳамаша хабараша метиҳам. Карантин ҳоли охираш нест, ин ҳамаш номаълум. Мумкин номаълум бошад. Ҷасурган чихел точ про. Наз рамаш, шукри Худованд. Шашлик сколько стоит, века нимадаме. Ҳар хел. Қимаш дига, гӯштинаш дига, ҳамаш дига дига. Нежниш бутун мо дига қиматтар. Ассалому алайкум, додар, як магазини ҷониба даромада бытовой техникаи нархша мегуфтед. Бародар, ман вайфай кити, бахшиш, рафта наметавонам. Узр. Имрӯз панҷшанбе будам, ба ҳама панҷшанбе бисёри одамо. Панҷшанбеам съёмка кардагӣ. Худо хоҳад, нарху навоя мебинитон. Панҷшанбе съёмка кардагӣ. Мансурҷон, куртка кати спортивкаи фарқашо мерид медӯстам. Ор 225 сомон. Қариб ҳамихе шарқи бозор шудагӣ. Қариб. Камтар дига мондаги. Мусофиро кор нест, Россиянда билет нахарито, мусофиро сарсон карантинанда. Ҳоли бо аниқа шавадагааст, раза мугӯ ҳаматонба. Зӯр, зӯр, раҳмат калони шумо, ки нибадом рафтагӣ шудем. Худо хоҳад, прямой эфиро бисёртар рафтан мегирад. Салом, ака, имрӯз курс чанд шуда? Курс 148 сомон шуда. Яъне марҳамат, бо кинда зегапаша як 10 минуто гав занем, баъд ман прямой эфира мукушам. Марҳамат, тез гав занитон. Саломат бошед, ҳаматон саломат бошедон. Раҳмат, бироз, зӯр, якгала хурсанд шуда, дастатон дард набинад. Раҳмат, хоҳари меҳрубон. Зе навигариҳо набошад, кунибодоманда мо съёмка мекунем ё прямой эфир садкара ҳатман шумоба мегӯем. Ино ин ҷошо намеҷумам, ҷумисадим ку бошқа ҷумем. Якта видео гирифта гирифтагӣ, ҳама бозора даромада бенитон. Пеши салат нарафтиду апашка. Салат дошто. Гап нест. Давай. Тага баъд. Рақси гузарондум, ман гаштим мебиромам. Давай. Бурда намонам неми? А. Илтимос, вақте ки ман дар эфир ҳастам, занг назанед. Куртка нест, бародар. Ҳаво афтобӣ. Гап нест, мана подписаться кунитон, подписаться накуштон, навигариҳои дига Амрико. Илтимос, пеши шашлику салата равид нагӯитон, дила гумзанонда. Бале, баъзи дигарои одамои дилаш гум мезанад. Одам билет фурӯш пул кор кардисост, аллакай одамои ахмақ кара. Бародар, ҳоли ҳеҷ ки ҳеҷ ки ахмақ карагиш не, одам то охири гапа нафаҳмида ҳар хел гап намезанад, бародар. Ҳозир авиа кассаҳо руст, билет фурӯхтудагиш не, охири моҳ ба худо хоҳад мефурӯшад. Моҳи май ба ҳай билетҳо буд. Одам то надонад, ҳар хел гап заданаш мумкин не, дӯстам. Шахс шудид, ака? Бале, шахс шудам, ки камтар связо безеб сос рӯз ба рӯз. Салом аз Питер, барори кор, ака. Раҳмат, Майя. Бо прямой эфирми, ака? Бо ягон хабари хуш ҳастме? Хабари хуш ҳамон билета гуфта шудам, дигар хабари хуш нест. Бо чӯ шахс интернет камтар безеб шуд. Не, ҳозир билета фурӯхтшудагиш не, ҳоли анакнун мефурӯшад. Хоҳаро ва бародаро ва дӯстҳои меҳрубон. Лайк зекин. Якам лайк зекин. Муқимон ҷум навистаги, ака. Бале, имо телефон шуд, барои ҳамин шахс шуд. Конибодом чизе гап, Конибодом афтобӣ, ҳама мана марожнахӯрӣ, кору борошон. Зафар, салом, раҳмат, связь нағз, ака, мова навигария гуфта истид, ака. Гап нест, ҳатман навигария гуфта мисам барои шумо. Боз салом, бемалол шавад билет фурӯш. Комолова Баҳодур, салом, гап нест. Аҳамият натиҳед, ҳар хел одам ҳаст-ку. Бале, ҳар хел одам ҳаст, просто ку одамо бисёре намедонанд, гап задан мегиранд. Наход мо тоҷико тоҷикои худомое фиребтим. Так, салом и гарму ҷӯшон. Сафия, Сафия, хоҳари меҳрубон, саломи шумо қабул аст. Курс чанд? Курс 148 сомон. Якатон ҳазор шавад, садои муҳоҷир. Раҳмати калон, бародар. Ай, чӣ намкунад, ака? Мана ман худам ғалатидим, шумо чӣ намкунед? Ин прямой эфир, ака, 98 кас мои дисос шуд. 100 кас шуд. Салом. Россия, Америка. Ҳамин тоҷико куҷо кина набошад, баъзе одамо Италиянда ҳай. Ҳама ҷонда тоҷико ҳай ку, ҳама ҳозир карантин ку, ҳама интернетанда қасара қаса. Так, Кунибадом ҷага брат, Кунибадом афтобӣ зӯри зӯр навигарӣ ҳамин. Билетка бовар кариям намешавад. Хай кун точно бовар кариям намешавад дӯстам. Агар Россия карантина муаттар кунад, маҷбур мешавад бо нест кардани билета нафурӯхтана. Фақат як ҷони нишон медиҳед. Гап нест, майлаш. Салом Фаридун. Салом расонид. Гап нест. Фардинако ки? Шумо ме? Шумо салом расонидам, Фарҳодҷон. Шумоам салом гуфта мондам. Ака авария шудааст, тинҷими, ҳамашон назми, шофир самый главный, як нафар ба ҳалокат расидагӣ дӯстам. Наз. Салом алейкум. Курс чанд? Ҷураҷон, курс 148 сомон. Раҳи равот бобокалон фаҳмда авария шудагӣ, як кас мурдагӣ. Аммо интернетде уже 9000 вашдагӣ. Ҳамаш аз дасти мананд ака. Ҳам ту телефон мекунад, гӯё срочно биё, ҳам ту авария вай шавад неё. Воима мешавад ку. Сразу биё съёмка кун. Съёмка мекунам, ҳам сайти худам мебуравад, намегари мусофирон бена. Ҳам Хуҷандам мепартод ин чизе. Бачаҳои Петрович ба салом гӯям шакли. Башкуни Петрович ба салом будааст Питерангиёнга. Аз номи ки? Аз номи ки? Ҳамон ту худатон гӯед моне. Аз номи Иқбол Хоҷа будааст. Вирус нест ми не, вирусон нест инҷанда. Тоҷикистон сад шукри Худованд зӯри зӯр. Салом, саломи шумо қабул. Ташаккур. Чӣ салом ба Олег намегирӣ, дубор салом гуфтам. Ман просто як шарикамо ки газа судам, инҷа смсҳо бисёр, бахшиш аз ҳаматон смсҳои шумо нахондагим ба бахшиш, смсҳо чересчур бисёр, баъзеша гапа росташ гузарондам. Салом ако, чӯ смси мана ҷавоб надосудид, як гала навистам. Сумайяхон, бахшиш, смсҳо чересчур бисёр, ҳозир нависед, ҳамотонба ҷавоб медиҳам ҳатман. Бахшиш. Не, ҳозир акон бурем. Ҷасурбек, ҳамин мошин мондагӣ ҷот мумкинми? Неме. Инҷа мумкин шудаги ҳозир. Знак нест ҳозир. Мана мошино дига ҷонниам мондаги ку, якта инҷа мошини ман не. Дига ҷонниам мошин мондаги, ҳозир инҷа знак нест. Вақте ки знак мемонад, худотон медонитон, бародаро ва хоҳаро. Так, ҳозир знак нест, мумкин мондан. Так, ҳаво зӯра. Ассалому алейкум маҳрамиён. Салом расон брат, гап нест. Ҳама маҳрамиёнва салом. Канада навигариш билетон худо хоҳад 2 май ба иншоаллоҳ фурӯшба мебурад. Агар Москва бо карантин намонад, агар худо хоҳад фурӯшба мебурад. Раҳмат барои равони эфири Ҷасур. Нина, саломат бошед хоҳари меҳрубон. Рейси Хуҷанд Москва кай кушода мешудааст? Худо хоҳад май ба иншоаллоҳ кушода мешавад. Номера намеканад, не номера намеканад. Ганда зӯри шуми хонарати мураббӣ. Худо хоҳад кушода мешавад иншоаллоҳ. Ҳамотон пеши падар, модар, хоҳар, бародарон метон. Не, билетҳо дурӯғ не. Салом, родной, зинда бошед. Сафар кунем. Худо хоҳад, тарафи Ёвон ба сафар кунем, ҳатман съёмка мепартоем, медонем, братан. Ёвон ҳатман съёмка кара мепартоем, иншоаллоҳ. Ҳамкори ман таксист шарикони шуд. Надонам, ако то шумо назми коро назми. Раҳмат, шукри Худованд, наз, раҳмат. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом, раҳмат. Асал Москвада рӯз ба рӯз бисёр соз, панҷта тоҷик мурд. Ҷошон ҷана шавад. Пеши ҳама хонандагон, иншоаллоҳ, ҳамсирои мо. Так, Сумайя, Москва Бухоро равитон. Карантин Русия бо то 1 июн продлить. Худо медонад, то 1 июна мешавад ё намешавад. Сумайя, алака ҳозир нақш шуд. Бале, авари шудагӣ. Рад муаллима салом гӯед. Гап нест, Исмоилҷон, ҳатман салом мегӯям. Авари шудагӣ, бале. Салом, Ғафуров Аҳмадҷон, саломи шумо қабул аст, дӯстам. Саволи ман ба ҷавоб надодид, раҳмат шумо. Пасар нависед, ҳатман ҳама саволотонро ҷавоб медиҳам. Инҷа смсҳо бисёр, якчанд хонда бурем. Бале, имрӯз панҷшанбе бозор съёмка карагӣ, навораша имрӯз, худо хоҳад, метоб. Ҷасурбек, связь нақс нест мекунанданда. Просто имрӯз чё-то связо маззаш нест. Дигар рӯзо зӯр буд, чё-то имрӯз связь маззаш нест. Ман аз Исфара, ҳама салом аз Питер. Саломи шумо қабул. Бозор нишон те, брат. Гап нест, майлаш, бозорро нишон медиҳем ҳатман. Шумо ҳама чиз қимат, худаш ҳама карантинда пул нест муҳоҷирда. Накун, надонам чӯ қимат, бародар. Надонам. Харисодӣ моя. Ҳама чизо қимат шуда ку. Нияти насб кунӣ кушода мешавад. Дуо кунем, ҳама мо насб шуда мебуравад. Худо хоҳад, андои насб карам накор. Худо хоҳад, нақш шуда бурад ҳама ҷо. Шаҳнозахон, ваалайкум ассалом. Дуо кунед. Мана якта ҳамаро салом гӯед, ҳама ғарибо. Ҳама салом расиандон. Ҳаматон эҳтиёт кунедон, касалон. Касалои эҳтиёт кунедон. Кор накунтонам майла. Иштан дар кор. Амони акам, ҳамотон ба салома. Ман шумои нашинохтам, ман аз Тошлоқ. Назми шумо назд равад. Ака, рӯзи шанбе пештак мерем? Худо хоҳад, ҳаракат мекунем, иншоаллоҳ. Тӯёмо набошад, ҳатман мерем. Худова бовар кунед, то якати ҳама як ҳафта тоқат кунад, хонашин. Ҳа, хонатон бошед, набуроитон кӯча Хуҷанд. Хуҷандо роҳҳо кушодагӣ. Ҳамотон бахшиш, як якдигариётон ки гап назанидон. Иҷанда смсҳо бисёр, ани дигарои нахонам. Феълошон омсос, бахшиш, ҳамин саволотон бошад, ман ба титон илтимос. Дигарои нависидагиҳоша хонда нашитос, анча смсҳо бисёр. Так, курс чанд? Курс 148 сомон шудаги. Раҳмат, ака, шумо барори кор. Абдуллохон, саломат бошед. Шоҳам ҷон. Ана ҷоғзидай меброд. Худо фурӯшандаҳои ҳисоб. Салом, салом, ошно, ҳаво зӯр ку. Фахриддин, салом. Фарситун, салом, Москва. Салом қабул аз ситон, раҳмат. Салому алейкум, доллар чанд шудаги? Доллар 122 буд, хато накунам ман. Клубника бурондаги нархаша фаҳмидаги, марҳамат бенит. Худо хоҳад, имрӯз мепартом бозори панҷшанбеда. Клубникаи нархаша фаҳмидам, мепартом, мебинитон. Канда зан, брат, билето акай ҳай майба ҳай Хайрағочи, салом, саломи шумо қабул аст. Агар ҳамин гапотон бошад, илтимос, савола ман ба титон, якдигариётон ки гап назанитон. Инҷа смсҳо бисёр аст, баъзеҳова ҷавоб дода натонистам, бахшиши калона. Ин дафъ ҷавоб метиҳам. Русӣ чанд шудагӣ гуфте? 148 сомон шудагӣ. Ако, шумо Исфараба меридме? Худо хоҳад, равим, ҳатман съёмка мешавад. Ханда зан полвон, раҳмат. Алишер, салом, назми шумо кунибодом, салом аҳли аҳолига, раҳмат. Салом, назраҳмат. Нарх бозор чӣ хел? Нархи бозор мешавад бозори худомои пафтагӣ, бозори панҷшанбеам имрӯз съёмка кардам, ҳатман мепартом, мебинитон. Салом, ако, салом. Погода Москва +4, ҳаво борон. Инҷа як где-то 20 градус шудагӣ, хато накунам. Раҳмат, шумо монда кардӣ. Ҳеҷ гап не, 10 минут гузашту рафт. Ха, одамо 131 нафар шудам, маҷбур саволова ҷавоб достиям. Манам рафтанам дар кор, маҷбур саволова ҷавоб доданам дар кор. Граница кай кушода мешавад? Граница кушода шавад, ҳатман мегӯям. Куҷо амдашкиам, раҳмат, расо хурсанд мишим ғарибо. Худо хоҳад, мана подписаться накарди бошитон, подписаться кунитон, лайк монитон, поделиться кунитон. Худо хоҳад, бо навигариҳо шояд, иншоаллоҳ, прямой эфир карам мегирем. Ҳамаша Шавкатҷон видео кара партофтагӣ, марҳамат бенитон. Граница кайба кушода мешудааст? Граница намедонам кайба кушода мешавад. Кунибодом пагода, Кунибодома пагодаш нағз, зӯри зӯр. Кунибодом тинҷ бошад, ҳама тинҷу. Гӯшт чанд пул? Раҳмат. Гӯшт 50 сомон шудагӣ. Ғафурҷон, салом, Кунибодом. Саломи шумо қабул аст, Ғафурҷон. Билет примерно санаи чандумба ҳай? Аз дуюм ҳаст гуфт, телефон кара пурсам, аз дуюм ҳаст гуфт. Шаб бедаром гуфтид, вақтам нашуд. Сафия, Сафия, вақтам нашуд, даромдам ба. Имрӯз ма ин дуюмбора прямой эфир кашидам, ябо ҳоли карам, ман ҳозир бо прямой эфир карам. Дина шаб вақтам нашуд, аз шумо ҳамотон бахшиши калон. Агар бемалол бошад, хушнӯи ҳаст, ҳамон кори дуркунанда рафта метавонед ме? Рафта наметавонам, бахшиш, ман вайфай кати. Брат, як бозор даромада зелён чакка редискара нишон теб, бодринг, помидора. Аликҷон, съёмка карагӣ, марҳамат бенит. Ҳозир бо имрӯзина съёмки бозори панҷшанбеам мепартом, марҳамат бенитон. Ҳамон зе ки хоҳитон, агар ҳамҷанда ҳай ҳама чизо. Салом, ака, прямой эфирба раҳмати калон, дастатон дард набинад. Раҳмат, Моҳирахон, саломат бошед, забонатон асал илм бошад. Раҳмат. Ваалейкум ассалом. Иншоаллоҳ, равон падарка зӯр, бачатонба аман. Сумайхон, раҳмати калон а. Kim bu? Ва одамова аҳамият нависидакон. Шони не наметунам рай айкай раҳо кай ҳуй мешавад? Худо хоҳад, иншоаллоҳ, дуюмда ҳуй мешавад. Агар Россия бо продлить накунад, дуюмда ҳуй мешавад. Шуморо раҳмати калон, вақти ёфта прямой эфир кардед. Ваяхон, саломат бошед. Худо хоҳад, прямой эфирҳо шуда мегирад барои ҳамаи шумо. Шаб бедаром гуфта надаромдед прямой ба, вақтам нашуд, камтар корҳомо бисёр буд. Имрӯз мана ҳозир бародарама шайдонба гусел карама, диски шайдона буд карам туя, барои ҳамин вақтам нашуд, бахшиши калона. Бачатон салом. Акнун навигария сар кунед, чокар шумова. Ман ба ҳеҷ кор карагиш не, худо хоҳад аз 2 май билет фурӯхта мешавад. Доми нав буд не, оли доми наво буд карагиш не, буд кунадага сразу съёмкара мепартем. Мерос ба дарӯи диабор илтимос, гап нест, меросо медароем ҳатман. Боз навигарӣ ҳастми, курси доллар чанд? 1022 сомон шудаги. Гап нест, Ҷасурбек, мо интизор мешавем ки навигарӣ омада. Гап нест, навигарӣ шавад ҳатман. Прямой эфир ён сабт кара мепартем. Илоҳим саратон дард набинад. Хизмататон ба раҳмат. Шумо будид, мо навигариҳо бохабар мешавем. Худо хоҳад ин навигариҳо шавад, ҳар як одами шумо бохабар мешавед. Ако ҳама загар шуда гисан. Вале имрӯз ҳама загар шудаги. Автобоие 74 лайк. Ассалому алайкум, админ. Ва алайкум ассалом, Азизахон, Индия. Ҳоли эфиратон ба даромадагӣ будам. Анча прямой эфиратон зӯр рафт шудагӣ буд. Ба шумо муваффақият хоҳонам, Азизахон. Зӯр пешравӣ ба шумо. Салом, ман Кунибодомба Ғафурҷон. Курс чанд? Курс 148 сомон. Кунибодомба салом, саломи шумо қабул. Вай панҷшанбе бозор партоед. Гап нест, мепартоем ҳатман. Лайк, поделиться кунед, то ки дигароям бенад. Ҳозир аз Москва билет ҳай 1 майба. Ман гуфтам ку уже раҳо худо хоҳад кушода мешавад. Доми нав буд кадми доми нав буд карагиш не оле. Санҷарам назми чизе кор кати овора шуда гаштааст. Ҳама нағз, шукри худо, акамам нағз. Съёмка инҷа меҳнат. Съёмка кара ман ташкара гаштем инҷа. Билет чанда? Билет 2000 сомона. Хайрият ютуб кушодид. Карантинанда зиқ нашуда нишон шиштим. Раҳмати калон. Сарварҷон, саломат бошед. Ҳоли бо навигариҳо шудаам мегирад, видеошо партофтаам мегирем, мебинедтон ҳатман. Вай хайрият билет фурӯхта мешавад, ин хел мебурафтде. Худо хоҳад билет фурӯхта мешавад, мебитон. Аз ин билет майба худо хоҳад мешавад. Раҳмат, брат, саломат бошед. Ҳозир ин дисадагӣ мо прямой эфир ми? Бале, ин прямой эфир аст. Майлаш. Курс чанд? 850. Шумои гапатон мерада? А, ни вахон толка менесаст. Инстаграм ки сар басадед? Не, ман Ютуб, Инстаграма хушам не. Салом, ман аз Украина мехоҳам ки донам аз Тоҷикистон ба Украина самолёт мешавад? Ба Украина точно намедонам. Мумкин не. Мумкин нашавад. Курс 148 сомон. Чува лайк кам лайк монитон ҳаматон навигарӣ зӯр шуд. Лайк қимат аст, Нилуфархон. 10 сомон як лайки мо, барои ҳамин одамо лайка зер намекунад. Салом, раҳмати калон видеова. Адибахон, саломат бошед, ҳама вақт мо дар хизмати шумоён. Илоҳо худо хоҳад кушода шавад, худо дар паноҳаш нигаҳ дорад. Илоҳӣ курс чанд ошно? Курс 148 сомон шудагӣ. Ако шумо меросу съёмка кара мепартоем гуфтид, кайба мепартоед? Ҳамаша очират кати съёмка кардем, худо хоҳад мепартоем. Мана мактаби ҳашам съёмка карем, бозори панҷшанбе, бозори худомо, худо хоҳад ҳатман мешавад, мебинитонма. Санҷарбек, мо кадом номер ба як дида гап занам? 98 858 39 39 номери имо. Курси 154 148 сомон шудагӣ. Билет кайба будааст ошно? Аз дуюм гуфтагӣ кунӣ бодоманда. Салому алайкум. Курс 148 сомон шудагӣ. Хайр, ҳамотон ба хайр, ман камтар вақтам танг. Баъд прямой эфир сад метим пагоҳ, худо хоҳад, насиб, иншоаллоҳ, сад метим бо ҳатман смсотна мехонем. Ҳамотон дар паноҳи Худованди меҳрубон боштон. Хайр, то дидани дидор, паноҳтон бар Худо, амотна. Хайр, бародарон ва хоҳарои меҳрубон.